наврӯз яке аз бузургтарин ҷашнҳои миллии тоҷикон ба ҳисоб рафта дорои тарихи ҳазорсолаҳо мебошад. Дар тарихи фарҳанги мардуми мо ҳеҷ яке аз анъана ва расму оин чун ҷашни фархондаи наврӯз азизу арҷманд ва кӯҳантар нест. наврӯз ифодагари арзишҳои миллӣ ва суннату анъанаҳои қадимаи тоҷикон ба ҳисоб рафта аз замонҳои қадим марҳилаи зиёди пурпечутобро тай карда то замони мо расидааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. таърихи пурғановати миллати мо замина ва сарчашмаи пешрафти давлати тоза истиқлоламон ба ҳисоб меравад, зеро муаррифии миллат ва пояи давлатдорӣ аст. хушбахтона дар мамлакат баҳри таҳқиқу омӯзиш ва ғанигардонидани заминаи тарихӣ, нигоҳ доштани мероси ниёгон, урфу одат, расму оини миллӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ғамхориҳои беназир зоҳир мешаванд ва мардуми шарифи мо низ сазоворона аз афзалияти зеҳнияш доир ба таърих дар байни дигар халқу миллатҳо васеъ истифода намуда ифтихор менамоянд. дар даврони соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таъриху фарҳанг ва ҷашну маросимҳои мардумӣ диққати ҷиддӣ дода барои эҳёи арзишҳои миллӣ заминаи мусоид фароҳам гардидааст. дар замони соҳибистиқлолӣ наврӯз ба ҳайси ҷашни миллӣ дар сатҳи давлатӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. боиси хушбахтист ки мардуми кӯҳанбунёди тоҷик тавонист ҷашнҳои муқаддаси миллӣ наврӯз, меҳргон, тиргон ва садаро дар тӯли асрҳо нигоҳ дошта онҳоро ҷаҳонӣ гардонанд. ҷашни наврӯз арзишҳои чун сулҳу оштӣ ва ҳамбастагиро тақвият дода дӯстии миёни қавму миллатҳои гуногунро афзоиш медиҳад. дар ҳақиқат ҳам наврӯзи оламафрӯз рӯзгори одамиро пайваста поку тоза ва сабзу хуррам нигоҳ медорад. наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёгар, пайвангари дӯстӣ, бародарӣ, нерӯбахши сулҳу оштӣ шинохта шудааст. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимии миллати тоҷик ба шумор меравад. бо омадани баҳор ва зинда гаштани табиат мардуми тоҷик ҳамеша аз пай ҷашнгирии наврӯзи аҷам мегарданд ва чӣ хеле ки аз сарчашмаҳо маълум мегардад, миллати тоҷик омади наврӯзро бо як шаҳомату шукӯҳи баланд пешвоз мегирад. масалан тоза намудани маконҳои зист, тайёр намудани суманак, ташкили бозиҳои миллӣ дар қабили гӯштигирӣ, аспдавонӣ, чавгонбозӣ ва дигар бозиҳои миллӣ ки бахусус дар арафаи ҷашни наврӯз иҷро карда мешаванд. маҳз бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи сентябри соли 2009 наврӯз ба феҳристи намоиши мероси ғайримоддии башарияти ЮНЕСКО ворид шуд. дар иҷлосияи 64-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид 23 феврали соли 2010 21 март рӯзи байналмилалии Наврӯз эълон шуд. бо ибтикороти бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззаму маҳбуб миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷашни тоҷикон ба ҷиҳати ворид намудан ба феҳристи ёдгориҳои тарихию фарҳангии ЮНЕСКО пешниҳод гардид ва соли 2010 дар маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ҷашни Наврӯз байналмилалӣ гардид ва 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҷашни Наврӯз қабул гардид ва сар аз соли 2010 инҷониб ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои тағйиру илова ворид гардид ва ҳамасола дар Тоҷикистон рӯзҳои таҷлили иди Наврӯз, яъне аз 21 то 24 март ҳамчун рӯзҳои истироҳатӣ ба хотири таҷлил аз ин ҷашни бошукӯҳи байналмилалии тоҷикон рӯзҳои истироҳатӣ эълон гардидаанд ва метавон гуфт ки имрӯзҳо дар саросари ҷаҳон ҷашни Наврӯзи тоҷикон ки байналмилалӣ гардидааст ба таври шоиста таҷлил карда мешавад. бо ифтихор метавон гуфт ки таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар ботини ҳар як шаҳрванди мо ҳисси худшиносӣ ва худогоҳии миллиро бедор намуда тарих, фарҳанг ва тамаддуни мардуми олофарҳанг соҳибтамаддун
ва таърихофари тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ месозад. наврӯзро ҷашни ҷашнҳо, ҷашни кӯҳану бӯстонӣ, бедории табиат ва зебоӣ, корҳои кишоварзию деҳқонӣ, паёмовари ваҳдату муҳаббат, покию садоқат, ҷашни инсонпарварона, ҷашни ҷаҳонӣ, умумимиллӣ ва умумибашарӣ меноманд. Аз ин рӯ дар замони истиқлоли давлатӣ дар заминаи эҳё ва инкишоф додани анъана ва маросими аҷдодию миллӣ ба ҷашни наврӯз таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир мешавад. наврӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон бо шарофати истиқлолият шукӯҳу шаҳомати тоза пайдо кард ва ба яке аз ҷашнҳои бузургу муқаддаси миллии мардуми тоҷик табдил ёфтааст. наврӯз шуду рӯ ба гулистон дорем